ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акаи Парвиз ки тӯли 6 моҳ шуд яка реклама кардем. Бораҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад дордора. Ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. Ширкат бовар мекунад иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. Салому алайкум ака. Акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳамин як ҳафта ҷамъ мекунем, роҳакӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта ҳаста. Саломат бошед. Ҳар ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. Дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. Ана адресо метро Катени, номерои WhatsApp акамон. Мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, якумин эълони мо дар навори имрӯза замини фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Ҳисор ва гуфтага ки яъне ки деҳаи Булбулчашма. масоати заминаш 6 сотиқ замина сарошнафурӯшӣ 40,000 сомонӣ дигар савдо намешуд, яъне ки нархи охиша гуфтага. дӯстони азиз, касоне ки ягон мошин доштагӣ бошед, ба замин мехоҳем ки ивазш кунем, марҳамат 40,000 сомонӣ. дӯстони азиз, нашоди документҳои замин ҳамаш 100%. касоне ки заминхар бошед аз шаҳри Ҳисор бо нархи 40,000 сомонӣ сарошнафурӯшӣ, яъне ки арзон. номери WhatsApp монага марҳамат тариқи номери WhatsAppшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. дар хона бо коробка мебошад ва масоати заминаш 6 сотиқ замина, яъне ки дӯстон хона бо пеноблок бардоштагӣ аст. коробка калидор ҳам дорад ба нияи дарунӣ. нархша дастарошни фурӯшӣ 149,000 сомон мега. марҳамат, касоне ки хаҷро бошад метавонед дар номерҳои рӯи экран буда 008 08 7395 қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбати мо хонаи фурӯшӣ аст қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбур, яъне ки 4 дар хона бо без ремонт мебошад. коробка масоати заминаш 8 сотиқ замина, оби свет гуфтага ки дорад, яъне ки мушкилӣ нест, уставлок кашидагӣ ҳастанд. хоб дӯстони азиз, нархша 140,000 сомон мега. боз гуфтага ки муомила дорад. ҳудудҳои хона ҳамаш 100%. оби свет мушкилӣ нест, ҳамсоярон зиндагӣ кардесанд. марҳамат, касоне ки аз ноҳияи Данғара хонахар бошед, дар номерҳои экран буда занг бизанед ва мардони анетқарашон аз худусиятбошон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, яъне ки дар поёни корвон. марҳамат, яъне ки тарафҳои Чимтепа гуфтага. дӯстони азиз, 3 дар хона мебошад ва масоати заминаш 2 сотиқ замина, як калидор дорад. оби свет гуфтага ки пастайни ҳаста, мушкилӣ нест. 4 тарафи хона маҳкам, ҳудудҳои хона 100%. нархи хонара 275,000 сомон мега. боз гуфтага ки муомила дорад. дӯстони азиз, марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, марҳамат, касоне ки аз шаҳри Кӯлоб хонаи арзон гуфтагӣ буд, марҳамат кунед. хонаи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафҳои яъне ки маҳаллаи Фирдавсӣ. дар хонаи барак дохтагӣ ҳаст ва масоати заминаш 6 сотиқ замина. боз гуфтага ки 3 хонаи дигар фундаментиш рехтагӣ аст. нархша бигем 130,000 сомониш мега. 130. рақамҳо барои тамос 944 11 44 04. марҳамат, муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Леваканд, яъне ки кӯчаи Носири Хусрав 3 дар хонаи барак дохтагӣ ҳастай. масоҳати заминаш 3 сотиқ заминай. гуфтагия дӯстони азиз, канализатсия яъне ки дорад, оби гарму хунук ҳам дорад, светам мушкилӣ нест. хоб касоне ки дӯстони азиз гуфтагия хонаро бихарад, кондитсионер 2 таи дига термикс падарака гуфтагия. нархи хонара 215 000 сомон мега. ина шербача бор нагем ки насимҷаҷа хонаи арзон та намемонед. дӯстони азиз, 215 000 сомон марҳамат муроҷиат кунед. хоб бародони азиз, кадоме ки дар канали мо арзон тиҷики подписат карда набошад, подписатсия кунед, лайкҳоро бизоред. иншоалло ки дар ин канал ҳамарӯза навораи беҳтари навораи нав пешкаши шумо мегардонем. дӯстони азиз, эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, пеши яъне ки Фермада гуфтагия. 3 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 8 сотиқ замин, яъне ки хонаи фурӯшии имрӯз замон дар 8 сотиқ замин ҷойгир шудааст. гуфтагия бародаро, нархи хонара 160 000 сомон мега. ина шербачаҳо ин хеле нархҳо танҳо дар канали арзон тиҷики шумо тамошо карда метавонед. хоб дӯстони азиз, рақамҳо бароятон аст 552 33 13 13. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ин охирин хонаи фурӯшиамон аст. дар навор имрӯза хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Кӯшониён, деҳаи Суробод, 3 дар хона ва 3 сотиқ замин. гирду атрофи хона маҳкам кардагия бародаро. документҳои хона ҳамаш сатфоизан ва нархи хонара 240 000 сомон мега. марҳамат, рақамҳо бароятон аст 901 21 21 29. дӯстони азиз, марҳамат муроҷиат кунед. боқӣ сарбаланд хона обод бошед шербачаҳо. дар паноҳи худо бошед. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад.